3 январ марзбонҳои Қирғизистон дар ҳудуди ноҳияи Лайлаки вилояти Ботканд ду шаҳрванди Тоҷикистонро бо бори қочоқӣ дастгир карданд. Бино ба иттилои Маркази матбуоти хадамоти марзбонии Қирғизистон, марзбонҳои қирғиз ҳангоми дидбонӣ дар наздикии шоҳрои Хуҷанд Кӯни Бодом дар ҳудуди Қирғизистон як мошини тамғаи Мерседес Спринтерро бо рақамҳои Тоҷикистон дида хостанд ки санадҳои онро тафтиш кунанд, вале ронанда ва мусофираш ба талаботи фаромадан аз мошин итоат накарда муқовимат нишон доданд ва хостанд ба самти Тоҷикистон ферор кунанд, вале марзбонҳои қирғиз мошинро манъ карда ронанда ва мусофирашро дастгир карданд. Дар ҷараёни бозҷӯӣ маълум шуд ки боздоштшудаҳо шаҳрвандони Тоҷикистон Ш.Д. соли таваллудаш 1986 ва Ч.Ш. соли таваллудаш 1990 буданд. Аз бордони мошини онҳо 4 тонна мандарини қочоқӣ ба маблағи 300 000 сомонӣ пайдо карданд. Марзбонҳои қирғиз ин ду боздоштшуда ва бори аз онҳо гирифташударо ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд.